ассалому алайкум дӯстони азизи гиромӣ. Имрӯз мо бо шумо кам бештар бораи баъд яъне ки витаминҳо суҳбат мекунем. Ва пеш аз суҳбатро сар карда ман аввал як хатогиро мехостам ки ислоҳ карда равам. Бисёриҳо анамин чизҳоро дору мегӯянд, яъне ки мегӯянд ки ман ҳар хел дору намехӯрам ёки набошам ман ҳамин хели дору хӯрдестам гуфта гап мезананд. Пеш аз ҳама гуфтан лозим аст ки ин чиз дору ба намедорад, яъне ки доруро фақат аз аптека мехарем ва ғайр аз аптека мисол ягон одамои ки масалан хондагӣ нестанд, духтур нестанд, фармасевт нестанд, онҳо дору фурӯхта наметавонанд. Барои ҳамин инҳо дору ба намедоранд. Инҳо биологически активная добавка, яъне ки одамое ки мисол аз хӯрок витамини нағз гирифта наметавонанд, хӯрок кам мехӯранд ёки набошам умуман ягон намуди витамин намерасад, аз ана ҳамин чизҳо витамин мегиранд. Яъне ки ин просто витамин. Масалан ҳаст одамое ки гӯем ки шир кам мехӯранд, гӯшт кам мехӯранд, моҳӣ кам мехӯранд, мисол ба онҳо ба ҳамин хели витаминҳо намерасанд ёки набошам хӯрдани нағз намебинанд, кам мехӯранд ёки гӯем ки аз ягон сабаб агар ки витаминҳо нарасад, бо ана ҳамин гӯем ки биологически активни добавка баъдҳо мо ана ҳамин витаминҳоро мегирем ва бисёри одамо мисол нағз хӯрок хӯрананд барои профилактика, яъне ки барои саломатии худашон ҳама вақт одамои солим гирифта ана ҳамин чизҳоро мехӯранд ва мо ана ҳамин витаминҳоро аллакай як хеле вақт шуд бо тамоми оила мо мехӯрем ва дар бораи ана ҳамин чизҳо ман камтар ба шумо маълумот додани будам. Масалан гӯем ки магнезиум ин бисёртар барои одамое ки асабӣ ҳастанд, яъне ки барои асаб фоида дорад ва беҳтараш инро мисол ана хели таблетка мешавад ва инро беҳтараш пеш аз хоб рафтан вақте ки мехӯред ин ба шумо ёрдам мекунад ки мисол гӯем ки ана ҳамон имина гӯем асаботонро ором кунад ва магни мисол ҳаст барои дил мисол фоида мекунад, барои асаб фоида мекунад ва имина гӯем ки магнезиум хелат барои асаб фоидаи хеле хуб дорад. Масалан гӯем ки монда ин боз гӯем ки секрет востока ин равғани сиёҳдона ин барои чӣ лозим аст? дар инҷо масалан медонед ки равғани сиёҳдона вирусҳоро мекушад, иммунитета мебардорад, вале дар инҷо боз ғайр аз равғани сиёҳдона кистави ҳиндӣ ва хелба ҳаста ин барои гӯем ки имина иммунитета бардоштан хел мешавад, барои иммунитета бардоштан, барои гӯем ки имина мужской женский гормональный фона туғрӣ мекунад ва барои шамолхӯриҳо, касалхӯриҳо фоидаи зуд дорад. Барои профилактика, яъне ки ҳамин хел хӯрда вақте ки ҳамин хелам хӯрда мегардед, агар касал набошедам ҳар хел вирусҳо намечаспад, ҳар хел касалиҳо, шамолхӯриҳо намешавад вақте ки ин чизро мехӯред. Гуфта гузаштан дар кор ки ҳамаш ин сертификатҳои ҳалол доранд, яъне ки ҳамаш ҳалал ҳастанд. Мисол яъне ки мана ин желатине ки ҳаста, ин желатинаш аз чизи хуб карда намешавад, аз ини гов аст. яъне ки желатинаш оболочкаш именно аз ини гов аст. Барои ҳамин именно тавсия метиҳам ки аз ҳамин баъдҳое ки заказ мекунед именно ҳалол сертификаташ дошта бошад, аҳамияте. Ва як чизи интересни дигар ин калсий. Калсия ба фикри ман ҳама медонад ки калсий барои чӣ фоида? Барои устухонҳо, дандонҳо фоида. Не ки именно ҳамин калсий мо аз чӣ фарқ мекунад? Ин калсий ва витамин К2 якҷоя омада истанд. Ин чӣ фоида дорад? Масалан калсий агар ки барои устухонҳо, барои дандон фоидаи нағз дошта бошад, К2 именно ҳамун калсия ба тарафи устухон, яъне ки ба тарафи ҳамун дандон, устухон равон мекунад. яъне ки калсия именно бурда гӯем ки то дандона, то ҳамун устухонаҳо бурда мерасонад ва тавсия метиҳам ки вақте ки инро мехӯред бо витамин D3 ҳам якҷоя хӯред. Ҳозир мана уже чирамоҳ, дуюм моҳи чирамоҳ сар шуд, офтобам хеле кам аст. Барои ҳамин вақте ки витамин D3 кати мехӯред, ин бо калсия масалан вақте ки К2 то устухону дандона мебарад, витамин D3 бо ёрдам мекунад ки ҳамун худаш ба ҳамун калсия гӯем ки устухонҳо ба худашон ҷабида гиранд ва гӯем ки ино якҷоя хеле фоидаи нағз дорад. Ҳам гӯем ки одамое ки агар алҳамдулилла бошен бо спорт ҳам машғул ҳастанд, витамин D3 бисёр мехӯранд ки барои устухона бақувват кардан витамин D3 ҳам фоидаи хеле нағз дорад барои устухонаҳо бақувват кардан. Хоб дарши цинк. Цинк бисёртар мисол барои чӣ лозим аст? Метавонам ба шумо нишон диҳам. Мана ин хел мешавад цинки мо, яъне ки цинк ин бисёртар барои гӯем ки именно мӯи сар намерезад, гӯем ки тестостерона баланд мекунад. яъне ки ҳамин цинк беҳад барои мардакҳо бисёртар фоида дорад, барои занакҳо ҳам фоидааш нағз ки мӯи сарро ҳам хуб мекунад, пӯстро хуб мекунад ва гӯем ки тестостерона хушрӯ мебардорад натурали. ин калсий мо чӣ хеле ки гуфтам ин хел мешавад калсия ва бемалол ҳамаша мисол ки бемалол капсулагиян, бемалол ҳамаша ба об хӯрдан мегирен, ҳам гӯем ки натурали фоида мекунад. Мисол ин чиза чияш нағз як ҷойба фоида кунад, як ҷойба зарар намекунад. Мисол